дар майдони боғи истироҳатӣ ва фароғатӣ меҳмонхонаи сайёҳон воқеъ дар деҳоти ба номи рӯдаки ноҳияи восе ки майдони 20 гектарро ташкил медиҳад дарахтони зардолу парвариш меёбанд. бо мақсади солим нигоҳ доштани дарахтон ва пешгирии касалиҳои марбут ба дарахтон мутахассисони раёсати кишоварзии ноҳия дар моҳи май баъди шиносоӣ ва гузарондани корҳои таҳлилӣ якчанд намуди касалиҳои растаниҳоро муайян карданд. алишер шарифов агроном олӣ мутахассиси идораи муҳофизати растаниҳо дар вилояти хатлон аст. баъди анҷоми корҳои тадқиқотӣ бо маслиҳати ӯ дар боғ корҳои профилактикӣ бо истифодаи зархимакатҳо шурӯъ гардиданд. мо имрӯз дар ноҳия ҳамагӣ дар майдони 280 гектар дар майдони боғот ва дар майдони тогзор бошад дар майдони 160 гектар корҳои профилактикӣ гузаронидем ки аз он ҷумла имрӯз мо дар ҷамоати абабулло рӯдакӣ қарор дорем. хоҷагии деҳқони султони кабир дар ин хоҷагӣ номурда дар майдони 25 гектар гуфтем боғот ва 1 гектар тогзор мавҷуд мебошад. барои корҳои профилактикӣ имрӯз мо пешгириҳо бар зидди касалиҳои замбурӯғӣ ва касалиҳои тогзор бошад, аз он ҷумла замбурӯғи антрагноз ва оидиум ва касалии милд имрӯз мушоҳида карда мешавад. мо имрӯз пешгирӣ карда истодаем ва кам фоизи касалиҳо албатта дар ин боғ дида мешавад. дар ин мавзеъ дар шафати боғи зардолу дар роҳравҳои он ҳамчунин дарахтони сояафкан парвариш меёбанд. ин дарахтон ҳам бо маслиҳати мутахассисон бо маҳлулҳои пешгирикунандаи касалиҳои растаниҳо шуста шуданд. корҳои шустушӯии растаниҳо дар гармхонаи меҳмонхона ҳам хуб ба роҳ монда шуд. дарозии масоҳати гармхона 130 метрро ташкил дода паҳноиаш 20 метр мебошад. инҷо дарахтони ситрусӣ, лимон, афлесун, киви, авокадо ва ғайраҳо парвариш меёбанд. дар шароити ноҳияи мо аввалан солҳои пешин фақат як намуди дарахтои ситрусӣ парвариш карда мешуд ки лимон. албатта иқдоми соҳибкор гирифтааст дар шароити ноҳия ва ҷумҳурии мо парвариши ниёрҳои ситрусӣ аз он ҷумла мандарин, авокадо, афлесун ва киви парвариш карда истодааст. иқдоми гирифтаи соҳибкор албатта авазхон кабиров барои ин ҳам бошад таҷриба ва дар оянда нисбат ҳамин иқдоми гирифтаашро албатта имсол ҳосили хуб ба бор биёрад. соҳибкор бинад ки ҳосил ба бор оварда истодааст. албатта дар оянда нақша дорад ки майдони ҳамин гармхонаи махсус ба парвариши лимон ва мандарин чи барои сайёҳон васеъ намояд ва албатта таҳти назорати доимӣ мо мутахассисон соат қарор дорад ки албатта ҳимоя аз ҳашаротҳо, зараррасон ва касалиҳое ки ба дарахтони ситрусӣ зарар мерасонанд албатта мо мутахассисон доимо дар ҳамкорӣ ҳастем ва тавсияҳои худро барои пешрафти ҳамин кор медиҳем. саҳни меҳмонхонаи сайёҳонро дарахтон ва гулҳо бозам зебо ва диданӣ гардонидааст. алишер шарифов ва ин мутахассисони табиатшинос баъзе ҳар яке аз дарахтонро дида барои солим инкишоф ёфтани онҳо ба кормандони боғот маслиҳат ва тавсияҳои муфид доданд. меҳмонхонаи сайёҳон дар доираи сафари кории пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон ва ноҳияи восе соли гузашта мавриди истифода қарор гирифтааст. ин боғ бо олами растаниҳо ва табиати бой шаршараҳои ҷолиб яке аз мавзеъҳои зебоманзари минтақа ба шумор рафта то имрӯз ҳазорҳо нафар сайёҳону меҳмонон инҷо ташриф оварданд. гузориши хоҷа назриев, худойназар зуҳуров аз ноҳияи восе барои барномаи иттилоотии Навид.